Салом алейкум, дӯстони азиз. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дар ҷима барои Нодира камтар бульон ба гӯшти мурғ кардистам. Нодира камтар маззаш нашид. Дина бегаҳ партофтана сар кард. Ба фикрам, ки сар дилаш хунук гирифтагиай. Ҳамин бисёр хунукӣ, ҳамин последнее время бисёр хунукӣ хӯрд, бисёр морожена, то морожена нагирифта натиямш хона намебиёям, хеле гапша гузаронд. Ахираш на касал шид. Ака гуфтум, ай пас гиря мекунӣ, тихта чӣ корӣ мекунӣ, намегирим та морожена дига. Маззаш нашид. Ай бегаҳай партофтестай, гӯем ягон чи намехӯра, гӯем айда авқота ягон чи намехӯра, иштиҳо надора. Ами ова мехӯра, то асалчоёш кардам додум, ами ова мехӯра, гармакак асалчоёш кардам додум, мехӯра, сразу мера мепартоя, хеле вайштай, сар дилаш хунук гирифтай. Саҳарӣ хестам, ки бо партофтан, ки ай бегаи соати 6 партофтана сар кард. Шабам ҳечи нахӯрда кӯдака ховуш бурд, обозишдарондум, бефараҳ шид, ховуш бурдаку камтар асалчоёш додум, гӯем ховуш бурдак. Саҳар хестем, ки бо партофт. Баъд нашид, телефон кардам духтара скорый помоща, скорый неотложный помощь занг задам, омадан, гӯем кӯдака дидан, ами гӯш карда ҳама ҷош, гуфт лёгкиёш ҳамаш чистай, ҳамаш тозай, ами камтар ами воспаление гирифтай, гуфт. Мақсад дору навистиқа, ами як коғаза пуштро навист, чанд намуд дору навист, гӯем. Дина ҳам температура кардагӣ буд, дадаша списка карда додум барои температура, барои вайш овардагӣ буд дадаш дина, барои напартофтанаш дору. Вай фоида накард, серано партофтанаш давом додан гирифт. Имрӯз бо як бисёр криёну чанд намуд дору ҷода мондум, намедонам, вай коғазакша нависакша. Баъд гуфт, ки супшти парҳез, ай гӯем солёни, ай короче варени, жареный, ай жаренийу солёниву, баъд мевагиву, гӯем ай чанд чиз парҳез уже гуфт, парҳезаш кунен гуфт. Як 5 рӯз гуфт диетада гуфт шистен, тоқа бульон гуфтин, гуфт, отварной рис, бринҷада об ҷӯшонда, макаронада об ҷӯшонда гуфтин, молочныйам натиен гуфт кӯдака. Ози хай худоро шукр, ки як ду се соат шид напартофтестай кӯдак. Ман хеле барвақттар гирифтам, вай кардам, андохтам гӯшта, як ним соат ҷӯшид гӯшти мурғ. Ягон бор ма ба гӯшти мурғ шӯрбои намехали хом шӯрбо кардагӣ нестам, духтаро, якум борай. Барои дар руш ҳама чи андохтам, ки бамазза шава. Хиёл мекунам, ки бемазза ами авқоти ба гӯшти мурғ, ами хом шӯрбо имина сабсафеди безеб мебиёяд авқот. Ба картошкаву гӯем ина ё кадуан овшидиян уже кадуву, баъд камтарак ина хали макарони вай майдача майдача борикак андохтум, ки иштиҳоовар шава камтарак. Баъд помидор андохтум, пиёзу картошка ами хел ози тайёр шудагия. Мегӯм, кашам шакам, ка хунук шава, баъд тим шава, кани мехӯра ё не кӯдак. Вроде иштиҳош камкак пайдо шудай. Гӯштака кӯдаки ман намехӯра тамоман, ягон намудша намедонам. Ака гӯшти мурға ҳаракат мекунам, метумша аввал нахӯра. Хай ами картошкаша қати обуш хӯра, бульонуш кати камтарак ба қувват шава, ки кӯдак ай дина ҳечи нахӯрда. Ҳам хези қиштам дига худма, ҳам хе вай кардам, гуфтум беақлӣ кардам кӯдаку, вай кӯдак ай мақсад гапша вай гузарондан гирифт, маям харида доданаш гирифтум мороженое, онака ахиришта касал шид. Инами хел кӯдакотон эҳтиёт кунен, духтаро, ки инами охири оқибати гӯем амин мороженое бисёр хунукӣ бисёр гӯем ба инами хеле рӯзо мебиёрам. Ман хеле ки кӯдака уже мебарам, ягон капла ягон чизаш мекунанд, ки хайрат, ки ами уколу вай навистан, тамом, дига ҳечи нагуфтан. Гуфтан, хай рӯзи душанбе занг занен, агар мақсад ягон вай шава, бо биё бибина, агар беҳтар шидан гира, уже хай необходимость нест ки занг задан, мақсад вай кардан. Иншоалло, ки хай беҳтар шидестай. Як бор бихӯра, як бор ба қувваттак бутумша шикамша сер кунам, хиёл мекунам хела уже вай мешава, партофтан наша, гӯем хела аввалаш саломатиш нақстар мешава, иншоалло. Дӯстони азиз, мо пошта рафтестем. Амхе посилкома собирать кардам, чандта гӯем заказ шида собирать кардам. Дар хона ҳамаша регистрация кардаму мебарам дар пошта месупорам, тамом. Шукри худо ки Нодир дига напартоф, ҳамин қати камтар авқот хӯрда, партофтанаш ман шидак. Ҳаракат мекунам ягон ҳафта дига вайш тамоман хунукиш натиём. Тамоман дига мороженое гӯем натимша. Хеле ки гӯем нағзтар кишид, баъд як-ду рӯз, се рӯзда якта мумкин гӯем уқа вай набоша гӯем. Опасный набоша кӯдакда. И хеле ки мо гӯем мегирифтемша, саҳари бегаи гӯем обеди се вақт фақат мехӯрд. Ай рӯи ҳамин сар дилаш бисёр хунук гирифт, маззаш нашид. Шумоям агар ки ҳам хел хӯрдеста бошед, нози да ҳамин гарм, ба фикрам ки ҳеҷ ки вай намекунад, хича дошта наметавонад. Мо калоноку уқа вай намешем, не ки кӯдакода бачаи ма зардакай тез зарал кард. Барои ҳамин кӯдакотона эҳтиёт кунед, духтаро. Дӯстони азиз, дар инҷа ман пеши невролог омадам, инҷа записаться кардагӣ будем. Барои Нодир ҳаминҷо омадам, як бор дуромада қати невролог маслиҳат кунам, мегӯм. Барои садик очередмон беҳад дерай гӯем, як бор дуромада маслиҳат кунам, ку чӣ мега. Дӯстони азиз, мо ай пеши невролог буромада хона рафтестем. Инҷа дуромадем, камтар майдачайда гирифтем ай магазин. Чизои почта равон кардан натонистем, афсӯс. Рӯзи 12 числа чӣ празднике будай намедонам, день Россия будай, чӣ гапе будай ки кор намекардай почта. Барои ҳамин гирифта рафтестем шунози обратно хона. Дадаша кашола дора ки бибурем мороженое. Ин магазини пеши хонаро уже медонадаи. Ма фақат площадкаш мебаровардам, ҳамон тараф медавид. Аямҷо мороженое пеши рост пеши морозилник мерафт. Оз як гуфтум, ам ближайший 2 ҳафта, 3 ҳафта мороженое тамоман фикраша наку бачам. То саломатит нағз нашава. Ина бинед, мороженое ки нагирифтем, нам хеле мекуна. Пеши дар меояд, намедроя хона. То мороженоаш нагирӣ. Дар инҷа камтар мевагӣ гирифтам. Даромадам, гуфтам шир мегирам. Ҳозир рости гап ширам мумкин нест, ай Нодирда намедонам чӣ ба хеле диета мо ягон бор истодагӣ набудем. Молочный гӯем, ширинӣ, ҳама чи мевагирам аку мумкин нест, ай гуфтагия, не ки ха банана себаш метим, дига кӯдак чӣ мехӯрад рӯз дар рӯз хонада. Ин шоколадоя хай гирифта як чед мемонам, бисёри баъд ака ин ҷиқи кард, бисёри баъд зиқи кард, баъд метимаш якта якта. Не хеле печениш гирифтам, ҳам хеле печени дурунаш крем дора, нағз мебина. Байнаи фруктови қандако гирифтам, ино гӯем беҳад баян. Хеле камтар тиршчан, чӣ хеле нағзам барои кӯдако, инам хеле гӯем кӯдакфанкунак. Ба якта батон гирифтам. Ҳам хеле ҳозир мехоҳам як вай кунам, хамири фатири кӯрак кунам. Дар ҷа духтаро якта фатири кӯрак шурида пухтам. Ордум кама какча мондагия, чӣ хеле ки гуфтам, ҳами ба зур расидам якта фатирчада. Уже тамом шудаям, гӯем лимча гирифтагимон. Ҳам хел барои қуртова чизоша тайёр кардам, духтаро. Кефира ози гарм мекунам, намакш кардам. Кефира вақти гарм кардан, духтаро, кофта истен намебара. Аввал кефира гарм мекунам, баъд равғана мемонам. Гарм шидан гира. Ҳам хел болои плитада монда кофта истен гарм баъдаш накунед. Ҳамин кам тарак ҳамин гӯем гарм шир гармак шава, тамом. Агар гарми баъдаш ки кунем, мебара дар ав кефир. Чанд кас нависта ки мо кефира гарм мекунем, мебара. Шумо чӣ хел мекунед? Ман ҳамин шири гармакш мекунам, мегиримша, бисёр намемонамша. Баъд вақте ки дар болои плита монден, ай пеши тамоман исти наравен, кофта истен яхе. То ҳамин гарм шуданша ай болои плита гирифтен, сразу гӯем болои фатиртонда резен. Инам хеле духтаро. Тез тез вай кофта месию, сразу гӯем мерезиш ки мебара, беҳад нозукай. Оз як маска мемонам, дар гарм меша. Камтара гӯем фатири кадаги мулоимак мешавад дар даруни кефир. Кӯдакода осонхӯр шава. Обуш бисёри бад омад чӣ? Ози хай камтар иста мекаша обша. Барои кӯдако ҳама вақт ва обдоракш мекунем ки хӯрданаш осон шава. Баъд мемонам я 10 минут меиста, гӯем нон аму вай фатириш мулоимакак меша. Инам хел ма пиёза болошда чошидам. Бинен хела обша кашид. Оз як рӯғана мерезем. Оз ма зелень чошмава. Дар видеои чанд кас дидам шакарова тайёр мекунанд, рости гап. Ма оқа шакарова нағз мебинам, не ки видеои вайда ҳавасам кард. Ягон вақт иншоалло ки шакарова мекунам, оли ба кефир неу ба об. Аввал вая обу гӯем зелень, хеле помидор бодринга дар таги тавақ андохта вай мекардӣ. Дига хеле тамоманда. Ма ягон бор хеле накардам, рости гап. Очам мекардам пеш, ба мора чака кати мекардан. Мо хумон не хеле кефир кати нағз медидем. Ми чака кати да, чакаи ми тоҷикӣ. Мо барои моро ба чака мекардан, барои худшона ҳама вақт дар тавақчаи майда ба мо об мекардан, шакароб мекардан. Инам хел як тавақ қуртои ба маззаи мо тайёр шид. Ҳама каса биёен қуртов мехӯрем, духтаро. Ин қалафрай, қалафри беҳад тезай. Ай қишлоқ ҳамун ҳамсояи тоҷикмон барои шавҳармон додагӣ буданд. Медонанд ки қалафр дӯст доранд. Ай ҳамҷа додагӣ буданд. Камака камака барои шавҳарма мегирем. Ман тамоман чизи тезиро нағз мебинам, намехӯрам. Ин ҳама хел дӯстони азиз, имрӯзи моям хеле ба анҷом расид, ба охир расид. Имрӯз гӯем видеои мо короткитар мешавад ба фикрам. Кадоме хӯрдаиста бошад дӯстони азиз, иштиҳои таом ба мо низ ҳамчунин. Баъд аз хӯрока хӯрдан бо влога давом медиҳем. Дӯстони азиз, дар инҷа мо пеши пеши намози шом дадаш ки кор рафтан, Нодир гиря кард қафо. Ай қафои дадаш худаш ки маззаш неста, хай гуфтум бирорум шоя бора гиря карда. Кӯдак зиқ-зиқ карда, ҳамин чанд рӯзаи маззаш неста. Камакак мондагиҳои шомда, як ним соат. Ино се равно гӯем. Ино се равно вай намешаванд, сер намешаванд ай берун. Бо гиря карда зиқонда зиқода медрорум шолира. На хулиган. Зиқонда медрорум шоли се равно. Инаи ваёи слансичои резинишона пӯшондум. Кроссовки мепӯшанд, дара дур меқумда приқа мекунанд, ба мешинанд носкиёша кашида, кроссовкиёша такида. Ҳар рӯз мебиранд, ҷазир мекунанд, медроянд, гуфтум. Ҳами ваёшона пӯшонум. Қишлоқ бурда парофтагишон будам. Резиниё ва сланси резиниёшона. Бо рафтагимда овардамшон, гуфтум инами писок буромадан, бозӣ карданда. Ҳами хеле пӯшанд, мағза. Удобный хушрӯя кӯдакода. Инам хел, ҳозир хай як ним соата кам бозӣ кунад, хеле ҳавои тоза мегирад, кӯдак хеле зиқиш мебирояд, боз зиқ-зиқ кардан медрояд. Гуфтум камтар бестем, шома хонда баъд биром. Инҷа се равно дер вай мешавад ку, торик мешавад, иҷо ҳама света рӯшанай. То сершиданшона бозӣ мекунанд, гуфтум рӯшани хушрӯя площадка. Инами домай гӯем, да инами домай вай мо квартира. Бозӣ кардан мегиранд, гуфтум бошад как раз ҳеҷ ка намешавад дар площадка, бемалол хучон бозӣ мекунанд. Ки беҳад зиқ-зиқ кард, бировардамша, гуфтум хай майли. Хай агар бидорумша ки бисёр гиря кунад, шома мехонам, адаҳав бо мегирим, мебирорумша. На хулиган, ба ҳамин либосҳои домашниш бировардамша. Дига як соат тоқати намекунад ки ира пӯшонӣ. Вайш да самокатш бозӣ дора, инаш великда. Ҳам хеле, дӯстони азиз, дар ҳаминҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. Раҳмат, ки бо мо будем, видеои мои тамошо кардем. То влогҳои оянда, Худо нигаҳбонатон. Ман худма бинед, чӣ пӯшидам. Сланси чои резини ма пӯшидам. Ҳадаҳа баромаданда ҳамино нағзанд.